99, 30, 1, 2. Занак чой, чой биёр, чой биёр. Тезтар биёр, чои кабуд, чои кабуд. 1, 2. Занак калуча биёр, калуча биёр. Тезтар, тезтар, чой. Айдами чойша. Хоппа. 556, 57, 58, 59, 60. Кани, кани, нағз. Нағз. Дадаш, монда шудем? Сахт монда шудем. Чой овардӣ? Чой бирезам? Чой биёр. Чӣ хел шид, занакҷон? Чӣ хел? Ай, ушда иш калон айку. Нағза? Ихе чӣ хел? Нағза? Ина мардак. Худ, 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 худ. Чой нағз, занакҷон. Кӣ омад гуфтӣ, занакҷон? Ҳамсоя Собир. Кадом, кадом Собир? Ҳамсоя? Ҳамсояи бологӣ, а? Нағз, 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 нағз. Ҳамун гапи кори кӯҳна, а, занакҷон? Парво накун, парво накун. Занакҷон, як чои дигар. Як чои дигар. Хоп. Боз кӣ омад? Боз Қурбон, Қурбони ҳамсоя. Қурбони ҳамсоя, Қурбони ҳамсоя. Тамом, тамом. Парво накун, занакҷон. Ҳамаш нағз мешавад. Гуфтам ку, насиб бошад, занакҷон. Ба наздикӣ шавҳаро тамоми қишлоқа мехарам. Парво накун. Ҳамсоя? Бо гуфтан дар Москвае? Ассалому алайкум, ҳамсояҷон. Нағзе, созе, тинҷе. Ҳамихи гуфтӣ? Охи, худтон гуфтен ку? Рост, рост, ҳамсоя, нам бо ёдам зад. Ҳо, ҳо, ҳамсояҷон. Ай Москва фуромадем. Ин ҳами саҳар фуромадам, ҳамсояҷон. Ҳами рости гап самолётчиро илтимос кардам, лётчика гуфтам, ҳами болои қишлоқда фурор мара. Ҳар чӣ гапа рад накард. Ҳамсояҷон, ҳар сар 80 километр медавам. 500 та арҷумане мезанам. Бовар мекунӣ, ҳамсоя? Ҳамсоя, 80 километр медавӣ, 500 та арҷуманӣ мекунӣ. Ман ин корои туда кор надорам. Гӯш ку, қарзи маро кай метӣ? Саъдӣ, ман гапи гуфтагӣ ман уже гуфтам. Ман дига кати гап намезанам. Манижа, хай ҳами корта нака, илтимос. Хай одамай, охи одамай хито мекуна. Хато як бор мекунӣ, ду бор мекунӣ, чанд бор шуд хато мекунӣ охи? Дига ман ҳама гуноҳи тура бубахшу, фақат хиёнат мекунӣ ман. Хай ҳеҷ гап не, одами одам хито мекуна. Одам хато мекуна. Саъдӣ, гӯш кун мара, ман дига кати наметонам. Ман аз ту ҷудо мешавам, фаҳмидӣ? Ман дига наметонам кати. Ҳоли ҳама хела, ҷудо мешавам, ҷудо мешавам. Ҳоли мери бо пушаймон мешӣ. Ман пушаймон мешавам ё ту? Ту хиёнат кардӣ, ман хиёнат накардам. Хай, ман дига асабам намебардорам. Бес, бес, Манижа, ман гуфтисам ку, хай бахшиш, дил кор намеша, дига такрор намеша. Ман гуфтестам, ман гап намезанам кати, ман уже безор шудагим ай корои ту, фаҳмидӣ? Ман гап намезанам. Гуфтам тамом, мара дига нақа, ман гап намезанам. Э, Манижа. Э! Чӣ кори кардагима будӣ? Чӣ гап шуд, Саъдҷон? Хез қар кад рафт ку? Э, бовар ки, Сунаҷон, як коре шид, бовар ки, замин накифид ки ма будурам. Бо чӣ гап шид охи? Чӣ гап шид охи? Ин ҳами саҳар гуфтум Лолада занг бизанам, сресомӣ шидам, Муайёда занг задам. Алё гуфтум Шабнам, ман нижи бардошт. Дорую дармон ханда. Э, пешрафти кор аз ханда. Таби хушу гуворо. Доим бошад поянда. Тамошобинони азиз, мухлисони ҳаҷву ханда, шумо метавонед саҳначаҳои нави моро тариқи шабакаи ютуб канали Қурбон Негматов. Тамошо кунед. Рӯзҳои наздик. Ҳаловат баред. Шудаку, шу, шу. Равед, он, равед, он. Ҳа, шуд, шуд, шуд. Дӯстони азизу арҷманд, имрӯз ду нафар хушбахт ҷашни зодрӯз доранд. Инҳо азизони дили дида, қарсак, қарсак. Инҳо азизони дили дида, Саъдиҷони азиз, а Абдуллоҷон, дӯсти азизи мо, ки баъзеҳо мухлисони ҳаҷву ханда ҳамчун Тӯпаланг мешиносанд. Як нафар дигар, Рухшонаҷон, ҳунарманди театр, ҷашни зодрӯз доранд. Бинобар ҳамин мо аз самими қалб ин ду нафара табрик ва муборакбод менамоем, баҳрашон тансиҳатӣ, хонаободӣ. Барак. Ту паланҷони хоса, қаймоқи гирди коса, қаймоқамо мехӯре, ту паланг, э бизан носа. Муборак бошад! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, ҳозир ҳамсояҳони. Бачаҳо, шӯхӣ шӯхӣ, марамат, шириниҳо дар онҷо шумо интизор. Торт, марамат, дӯстон. Сабзӣ, болгарӣ майдакара монда.